24 феврали соли 2023 дар натиҷаи гузарондани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯи кормандони мақомоти амнияти миллӣ ва хизматчиёни ҳарбии қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар минтақаи назди сарҳадии ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонии вилояти Қатлон як ҳолати убури ғайриқонунии хатти сарҳади давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо ҷумҳурии исломии Афғонистон ва қочоқи маводи мухаддир аз тарафи гурӯҳи трансмиллии нашаҷалоби мусаллаҳи афғон ошкор карда шуд. Бо мақсади пешгирӣ ва боздошт намудани аъзои гурӯҳи қочоқбар амалиёти махсуси ҷангӣ роҳандозӣ карда шуд. аъзои гурӯҳи чорнафараи қочоқбари афғон ба амри иштирокчиёни амалиёт оид ба истодан итоат накарда ба тарафи онҳо аз силоҳи оташфишон тир кушоданд. дар натиҷаи оташи ҷавобӣ ду нафар қочоқбари афғон дар ҷои ҳодиса безарар гардонида шуда аъзои боқимондаи гурӯҳ бо истифода аз торикии шаб ба самти ҷумҳурии исломии Афғонистон фирор намуданд. ҳангоми аз назаргузаронии ҷои ҳодиса ҷасади ду нафар қочоқбари афғон ҳафиз валади Гулаҳмад бо лақаби Самон тахминан 28 сола ва Тоҷиддин валади Қурбоналӣ тахминан 25 сола зодагони деҳаи Кағнии улусволии дар қади вилояти Тахори ҷумҳурии исломии Афғонистон як адад силоҳи оташфишони тамғаи М4 бо 5 тирдон, як адад тапончаи тамғаи ТТ бо тирдон ва ду бор халтаи полиэтиленӣ бо зиёда аз 20 килограмм воситаи нашадори нави ҳашиш дарёфт ва мусодира карда шуд. вобаста ба ҳолати мазкур аз тарафи шуъбаи тафтишоти гурӯҳи фаврии раёсати Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Қатлон бо дастрасии моддаҳои 200 қисми 4 банди Д, 289 қисми С, 335 қисми 2 ва 195 қисми 2 банди Б Кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда тафтишоти пешакӣ идома дорад. бояд хотиррасон намоем ки сарҳади давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун сипари устувору бо эътимод ба таври доимӣ қотеона ва беамон муҳофизат карда мешавад. ҳар нафаре ки бо пайгирӣ аз ҳадафҳои ғаразноку душманона хатти марзро убур менамояд ҳатман чунин посухи сазовор хоҳад гирифт.